саломи дигарбора бинандагони азиз, аз студияи марказии радиои озодӣ Шалои Гулхоҷа ҳастам. Соати 10 ба вақти прага дар хидмати шумо бо сархати хабарҳои рӯз. Ва фаромӯш накунед ки барномаи хабарӣ дорем 3 соат пас тақдими шумо мешавад дар ҳамин ҷо дар Озодӣ видео, канали мустақими мо дар YouTube ва умедворам ҳамаи шумо азизонро дар он ҷо хоҳам дид. Хуб, мақомоти тоҷик аз кушта шудани ду қочоқбари афғон хабар доданд ки дар қатли полковники Марзбон дар 30 соли пеш гумонбар мешуданд. Манобеъи радиои Озодӣ дар мақомоти интизомӣ мегӯянд ки рӯзи 1 феврал дар ноҳияи Шамзини Шоӣ наздик ба марзи Афғонистон ду қочоқбар ки падару писар буданд кушта шуданд. Ва бояд гуфт ки Хайрдин Ахтамов, раҳбари минтақаи марзбонӣ дар ноҳияи Шамзини Шоӣ моҳи декабри соли 2017 кушта шуд. Он замон мақомот гуфта буданд ки ӯ дар як амалиёт ба муқобили қочоқбарон ба ҳалокат расид. онҳое ки дар ошӯбҳои зиндони Хуҷанд ва зиндони Ваҳдат даст доштанд муҷозот шуданд. Дар ин бора Шер Муҳаммад Шоиён, раиси додгоҳи олӣ, рӯзи 3 феврал земни нишасти матбуотӣ хабар дод. Дар ин ошӯбҳо беш аз 50 нафар кушта шуданд ки дар миёнашон зиндонбонҳо низ ҳастанд. Тибқи ислои дарёфткардаи радиои Озодӣ, аксари маҳбусоне ки ба иштирок дар ошӯби зиндони Ваҳдат гуногор дониста шуданд, онҳое ҳастанд ки қаблан бо гуноҳи ифротгароӣ ва зархаридӣ паси панҷара рафтанд. Дар ин бора дар барномаи хабарӣ бароятон тафсилоти бештар хоҳем дод. Дӯстони ҳарбии Тоҷикистон барои роҳ додан ба қонуншиканӣ зимни даъвати як сарбоз масъулини комиссарияти ҳарбӣ ва корманди милисаро муҷозот кардааст. Дар ин бора Дӯстонӣ дар як вокуниш ба матлаби радиои Озодӣ навиштааст. Посухи Дӯстонӣ дирӯз ба дасти радиои Озодӣ расид, вале дар он мақомоти Дӯстонӣ иддаои волидони сарбози қошонаҳои сарҳадӣ Иброҳим Ниёзовро дар бораи латукуб шудани фарзандашон рад карданд. Ёдовар мешавам, ҳоло ин навсарбоз дар беморхонаи рӯҳӣ қарор дорад. Дар бораи вируси нави чинӣ чиро бояд донист? Тавре мо шумо бинандагони азиз мебинем густариши вируси нав ки аз Чин ба ҷаҳон паҳн мешавад таи ҳафтаҳои ахир дар сархати хабарҳои ҷаҳонӣ ҷой гирифтаву нигарониҳо ва сару садои зиёде дар миёни мардум аз ҷумла сокинони Тоҷикистон ба бор овардааст. Агар дар барномаи хабари моро ҳамроҳӣ кунед, талош менамоем дар бораи вируси нав ба шумо маълумоти бештар бидиҳем ки чӣ гуна вирус аст ва аз кадом роҳҳо сироят мекунад. арзон беиллат нест. Дар соли гузашта Тоҷикистон волидоти бозичаҳои пластикӣ барои кӯдаконро аз Чин тақрибан 2 баробар кам кардааст. Ба қавли мақомоти тоҷик, ҳарчанд чунин коҳиши чашмрас ба суди тоҷирон нест, аммо дар бозори кишвар камбуди бозичаҳо барои кӯдакон мушоҳида намешавад. ҳоло ин бозор аз кадом ҳисоб пур мегардад ва бозичаҳои арзони чинӣ чӣ хатар доранд? Каме дертар дар гузорише ба шумо тавзеҳ медиҳем. Ва бинандагони азиз, тавре ҳам гуфтам, расо 3 соат пас ҳамаи шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарӣ бо ин мавзӯъҳо ва албатта бо ҷамъи мавзӯи дигаре ки то он вақт ба дасти мо мерасад мунтазир хоҳем буд. фаромӯш накунед, дар Озодӣ видео дар ҳамин ҷо дар пахши мустақим. То он вақт барори кор ба ҳар яки шумо.